дар сари он ки дар мавриди агар маликаи хушхиром агар сухан равад ҳозир ман медонам ки вобаста бевос вале ки ин барномаи хеле калонҳаҷм буд ва вақте ки барнома калонҳаҷм мешавад хоҳед нахоҳед баранда ва ё нафаре ки масалан барномаро пеш мебарад хеле зиёд дар кадр аст. Яъне барандаҳо одатан кӯшиш мекунанд ки дар кадр зиёд набошанд. Ё баръакс ҳаст нафароне ки мехоҳанд зиёд дар кадр бошанд ки масалан барои онҳо ин як маҳбубият, як шӯҳрати бештар медиҳад зам мекунанд. Албатта ин хоҳиши худи Урзуи Соев набуд, зеро муаллифи барнома ман ҳастам ва пешниҳоди ман буд ки масалан Урзуи Соев ба ҳайси барандаи ин барнома барандагӣ кунад, лоиҳаро пеш барад ва вақте ки эродҳо зиёд шуд нисбати барнома, мо тасмим гирифтем ки ин барномаро дигар пахш накунем. Эродҳо аз ҷониби ки? Васоити ахбори умма, шумо ҳамкорони гиромӣ. Яъне вале ба як муддати муайян барнома мемонманд бастем ҳозир. Мо то он вақте ки масалан мо фикр кардем ки шояд ба бинандаи мо ва ҳамкорони мо ин барнома мақбул нест, мақбул нест ва вақте ки нисбати ин барнома сару садои зиёд мешавад, ҳолон ки мардуми оддӣ хеле зиёд ба мо занг мезананд, хеле зиёд аз мо хоҳиш мекунанд ки ин барнома чаро пахш намешавад ва мо ростӣ то имрӯз ба ягон нафари онҳо нагуфтем ки мо ин барномаро бастем. Лекин маълима, мо дар ин расонаҳо зиёд эродҳоро надидем. Ба фикрам метавонед ягон эрода шумо мисол биёред ки масалан ман масалан дар ин барнома ягон масалан камбудии ҷиддӣ ки масалан дар расонаҳо пешниҳод шудааст ман надидам. Барои ки медонед ҳар як нафар он чизеро ки мебинад ба таври худ қабул мекунад, аз рӯи ҷаҳонбиниаш, аз рӯи албатта ман ҳар ҷое ки кор аст бекамбудӣ намешавам, ҳар ҷое ки кор аст бекам. Баъд медонед озмунҳо як хусусият, як характер доранд ки ҷои ҷанҷол ҳастанд. Барои он ки як ҷоиза аст,